салом дӯстон. имрӯз мо дар мавзӯи таркиши як самолёти мусофиркаш ки дар баландии 5000 метр рух додааст суҳбат мекунем. ҳоло шумо мефаҳмед ки ин чӣ гуна самолёт буд ва чӣ гуна ба таркиш омадааст. сабаби асосии ин ҳодиса таркиши бомба буд ё ин ки самолётро ба воситаи ракета зада тарконданд. хатогии техникии самолёт метавонад ба чунин ҳодисаи даҳшатнок оварда расонад. кадоме аз ин ҳолатҳо сабаб шуд ки 230 нафар ҷони худро аз даст дод? мавзӯъро то охир бо диққат тамошо кунед. ба ҳамаи ин саволҳо ҷавоб гирифта сабаби асосии таркиши самолётро мефаҳмед. иёлоти муттаҳидаи амрико, шаҳри ню-йорк, фурудгоҳи байналмилалии ҷон кеннеди. 17 июли соли 1996 самолёти боинги 747 авиакомпанияи TWA барои парвоз омодагӣ медид. ин самолёт бояд ки аз шаҳри ню-йорк ба шаҳри париж парвоз кунад. соати 6 бегоҳ 219 мусофир ба даруни самолёт дохил мешаванд. ҳамаи ин мусофирон барои сайёҳат ба шаҳри париж равона буданд. лётчикҳо пеш аз парвоз гирду атрофи самолётро аз назар мегузаронданд. соати 7 бегоҳ лётчикҳо хостанд ки самолётро ба ҳаракат дароварда парвоз кунанд. лекин ногаҳон ба лётчикҳо хабар мерасад ки як мусофир ба самолёт савор нашудааст. аммо багоҷҳои он мусофири гумшуда ба даруни самолёт бор карда шудааст. ҳамаи багоҷҳои он мусофир дар даруни самолёт қарор дорад, аммо худи ӯ нест. бо қонуни авиатсия чунин аст. багоҷе ки дар даруни самолёт қарор дорад, вале соҳиби ӯ дар даруни самолёт нест, самолётро иҷозати парвозро намедиҳанд, чунки ин ҳолат бисёр ҳолати хатарнок аст барои самолёту мусофирон. дар дохили он багоҷи бесоҳибе ки дар даруни самолёт қарор дорад метавонад бомба ва дигар маводҳои тарканда бошад. аз ҳамин сабаб парвози самолёт ба таъхир гузошта шуда ва кормандони фурудгоҳ он мусофири гумшударо меҷустанд. ҳаво 28 дараҷа гарм буд. 218 нафар мусофир як мусофирро интизор буданд. системаи хунукидиҳандаи самолёт яъне кондитсионер дар ҳолати вазнинӣ кор мекард, яъне бо нагрузка. соати 7:59 бегоҳ баъди як соати интизорӣ диспетчер ба лётчикҳо хабар медиҳад ки ягон мусофир гум нашудааст. ҳамаи мусофирон дар даруни самолёт қарор доранд. Рейс 800 TWA, извините за задержку, у нас есть подтверждение, что пассажирка находится на борту. Они все это время были на борту. яъне ки 219 мусофир дар дохили самолёти гарм як соат беҳуда интизор шудаанд. хулоса соати 8:19 бегоҳ самолёти боинги 747 авиакомпанияи TWA ки хатсайри ню-йорк парижро ба анҷом мерасонид ба ҳаво парвоз мекунад. соати 8:31 бегоҳ самолёт ба баландии 5000 метр мебарояд. мусофирону лётчикҳои самолёт ба парвози тӯлонӣ тайёрӣ медиданд, лекин ногаҳон чунин ҳодиса рух медиҳад. лётчикҳои самолёти дигар аз баландӣ таркишро дида ба диспетчер хабар медиҳанд. Я только что видел взрыв, высота примерно 4900 метров. Он упал в воду. диспетчер кӯшиш мекард ки бо лётчикҳои самолёти таркида ба алоқа барояд. TWA 800, если вы слышите центр, ответьте. Ответа нет. TWA 800, если вы слышите центр, ответьте.
Происходит осознание страшной правды. TWA-800, ответьте центру. лекин мутаассифона аз тарафи лёчикҳо ба диспетчер ягон ҷавоб наомад. гурӯҳи наҷотдиҳандагон ба ҷои ҳодиса равона шуданд. баъди таркиш самолёт ба даруни об меафтад. наҷотдиҳандагон фикр мекунанд ки шояд ягон нафар аз мусофирон дар даруни об зинда бошад. аз ҳамин сабаб дарҳол ба кофтукоби мусофирони самолёт шурӯъ мекунанд. дар даруни об як оташи калоне ба амал омада буд ки гӯё як ҷангали пур аз дарахт сӯхта истодааст. наздикони мусофирони самолёт хабари таркидани самолётро тавассути радиову расонаҳои хабарӣ шунида ҳама ба ҷои ҳодиса ҳозир шуданд. ҳамаи онҳо дар даруни обу оташ наздикони худро меҷустанд. яке фарзандашро, яке бародарашро ва дигаре падару модару хоҳарашро. тамоми наздикони мусофирони самолёт ва ҳамаи гурӯҳи наҷотдиҳандагон тамоми шаб кофтукоб карданд, то ин ки ягон одами зиндаро аз даруни об ёфт кунанд. лекин мутаассифона аз мусофирону ҳайати сарнишинон ягон нафар зинда намонда буд. дар умум 230 нафар ҳангоми таркиши самолёт ба ҳалокат расиданд. дӯстони азиз, давоми ин мавзӯъ дар видеои дигар пахш шудааст. барои тамошо кардани қисми дуюм расме ки дар болои экран пайдо шудааст ба ҳамон зер карда тамошо кунед.